Пари-матч. Официальный партнер Ювентус. Играют они. Побеждаешь ты. То 7 декабра прописка дорам. Маҳози Тоҷикистон равам депорт мекунан ё ки не. Аз якум шурӯъ карда ягон қарор ё ягон қонуни нав биромадагӣ нест ва дар ҳолате ки агар таксӣ кор накунӣ мешавад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, шахсиятҳое ки мехоҳанд моро дастгирӣ кунанд ё ки канали моро дастгирӣ кунанд, силкаи сарпарасти мо Пари-матч дар комментария закрепит кардагиай, бидроен силка регистратсия кунен ва соҳиби 30 сомон мешавед. Силка дар комментария, ҳама каса бидроен дастгирӣ кунен. Мо имрӯз чанд ахбороти нав ҷамъоварӣ кардем ки айни ҳол ба шумо пешкаш мекунем ва дар давоми барномаи худмон комментарияҳое ки нависондагиен мехонему ҷавоб мегардонем. Аввалин ахборот оиди Музаффар Бобиев, блогери ҷавони зодаи Тоҷикистон ки бо номи Руслан маъруф аст, метавонад дар Федератсияи Россия зиндонӣ шавад. Бинобар иттилооти манбаъ, парвандаи Бобиев ба идораи кумитаи тафтишотӣ дар ноҳияи Твери шаҳри Москав ирсол карда шудааст. таъкид шудааст ки кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ аз рӯи ин ҳодиса бар асоси моддаи 148 Кодекси ҷиноии Федератсияи Россия боздошт шудааст ки ба ҷавобгарӣ барои беэҳтиромии оммавӣ нисбати ҷамъият ва таҳқири эҳсоси диниро пешбинӣ кардааст. Ин банди Кодекси ҷиноии Федератсияи Россия то 1 сол аз озодӣ маҳрум дорад. Яъне ки дар моддаи 148 Кодекси ҷиноии Федератсияи Россия дар бораи беэҳтиромии оммавӣ нисбати ҷамъият омадагиай ва ин модда то 1 сол аз озодӣ маҳрум кардана дар бар мегирад. Ва як чизи дигара чандин маротиба ман ба ҳамаи шумо гуфтагӣ ҳастам. дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам низ барои беэҳтиромии оммавӣ нисбати ҷамъият дар Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳам дар Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон омадагӣ ҳастай. Пештар вақтҳо бисёри нафарҳо оиди пранк савол медоданд мара ва ҳамин кирдорҳо метавонад ки ба ҷавобгарии ҷиноятӣ бурда шахсията бирасонад. Ва дар Ҷумҳурии Тоҷикистон боша мутобиқи моддаи 237 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои вайрон кардани тартиботи ҷамъиятӣ, ана ҳамун шахсияте ки тартиботи ҷамъиятиро вайрон мекунад ва ба дигарро халал мерасонанд, ба ҷавобгарии ҷиноӣ кашида мешавад. Ва ин шахсияте ки мо ном бурдем бо моддаи 148 Кодекси ҷиноии Федератсияи Россия нисбаташ парвандаи ҷиноятӣ оғоз кардагианд. Ва гуфта мешавад ки кирдоре ки ин нафар ба анҷом расонид, баҳсҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва расонаҳо ба ҳабси маъмурӣ ва қарори ихроҷи блогер анҷом медиҳанд. худи Бобиев дар як навор зимни бозпурсияш узрхоҳӣ карда изҳор доштааст ки дигар чунин корро нахоҳад кард ва бигзор кори бародармон ба хубӣ анҷом биёва, мақсад зиндонӣ нашава, доғи судӣ нагира. лекин ба ҳар ҳол ҳар як шахсияте ки дар давлатҳои хориҷа қарор дорен, шумо дар вақте ки дар дигар ҷо зиндагонӣ мекунед, қонун ва қоидаҳои уҷаро бояд риоя кунед. ва як чизи дигар ҳам гуфтан мумкине ки гап дар ҳама ҷо ҳастай, надонистани қонун ҳеҷ як нафара аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод намекунад. ахбороти дигар оиди дар Ҷумҳурии Тоҷикистон омӯзиши забони русӣ осонтар мешавад. донишҷӯёни тоҷик имкон доранд забони русиро тариқи барномаи ҷадиде ки аз сӯи Вазорати Маърифи Федератсияи Россия роҳандозӣ шудааст, аз худ гардонанд. тибқи иттилооти манбаъ, ин лоиҳа бо ташаббуси Вазорати Маърифи Федератсияи Россия роҳандозӣ карда шудааст. дар ин марказ донишҷӯёни тоҷик метавонанд дар ду марҳила забони русиро омӯзанд. аввалан ба ҷавонон курсҳои маҷозии донишгоҳи давлатии омӯзгории Русия пешниҳод мешавад ва баъдан устодони ин донишгоҳ барои идомаи дарсҳо ба Ҷумҳурии Тоҷикистон оварда мешаванд.
нафароне ки дар Федератсияи Россия қарор доред ва ба шумо духтури дандон бо нархи арзон лозим аст, пас ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. Сафед кардани дандонҳо, нест кардани чирки дандон ва инчунин кандани дандон бо нархи арзон. ҳатман аз номи юристи ҷей гап занен, скидка дорад. ва инчунин қайд кардан мумкин аст ки дарсҳо дар донишгоҳи Носири Хусрав воқеъ дар шаҳри Бохтар сурат мегирад. барои ин дар назди муассисаи таълимии шуъбаи махсус кушода карда мешавад. ва пас аз хатми курсҳо ана ҳамун донишҷӯён аз имтиҳон агар ки гузаштанд, сертификатҳо дода мешавад аз ҷониби вазорати маорифи Федератсияи Россия ба ҳар як шахсияте ки дар ҳамин курсҳо таҳсил кард. ва ин курсҳо аз моҳи ноябр оғоз мешавад. яъне ки моҳи дигар аллакай шахсиятҳое ки дар ҷумҳурии Тоҷикистонанд ё ки дар Бохтар, Қурған зиндагӣ мекунанд, метавонанд ки дар донишгоҳи Носири Хусрав рафта дар ана ҳамин курсҳои забони русӣ дарс бомӯзанд. Юсупов нависонда: бародар, салом алейкум. бачаҳои дар Тоҷикистон буда амнистия шуд рафта мешавад Россия. барои шахсиятҳое ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доранд, Федератсияи Россия амнистия кардагӣ нест. Бахтиёр М нависонда: ассалому алейкум ака, савол. ма дар шаҳри Екатеринбург даём. метавонам Москва равам ба ҳамин патент кор кунам. дар назар дошта мутаассифона наметавонӣ дар ҳар куҷои кор фаъолият карданӣ бояд патент аз ҳамун шаҳр дастрас кунӣ. бародар Тиҷей нависад: салому алейкум ака, чӣ қонунои нав биромад дар Россия? барои муҳоҷирон илтимос ҷавоб гардонед. аз якум шурӯъ карда ягон қарор ё ягон қонуни нав биромадагӣ нест, вале агар пештарша дар назар дошта бошӣ, видеоҳои пештараи моро тамошо кӯ. ҳафтаи гузашта 3-4 барнома кардагием ки ҳамаш барои муҳоҷирон тааллуқ доранд. Мусоев нависонда: ака меган дар моҳи октябр амнистия барои одамое ки визшон маҳкамаи дар ватан ҳастанд. ҳамин гап ягон ҳақиқат дорад? бояд шаване ки маълум нест. аз ҷониби президент ягон чизи аниқ нест. аз ҷониби президенти Федератсияи Россия. як кас дигар нависонда: акама комментарияра мехонӣ ё ки не? безор шидам ай нависана. ма се штраф дорам, якмаш соли 2016, дуюмаш 2019, сеюмаш 2021. акамаш штрафҳоро споридагӣ ма метавонам ба Русия равам ё ки не? илтимос ҷавоб тен ака. агар ки тра виста маҳкам накарда штрафота спорида бошиву дар рӯи хати сиёҳ дохил набошӣ, албатта метавонӣ ки боз брай ва боз барои дилпирӣ шиданет метавонӣ ки аз фурудгоҳ рафта маълумот бигирӣ. Сунатулло Юлдошев нависонда: акама патентам сухтагиай, то 7 декабра прописка дорам. ма ҳозир Тоҷикистон равам, депорт мекунанд ё ки не? агар кору фаъолият кардаиста бошӣ ва патент надошта бошӣ ва Тоҷикистон биёй бо агар ягон муҳлати дигар буд, яъне ки продлит кунанд аму муҳлати ҷобаҷогузорӣ кардани ҳуҷҷатҳоро ва ту ҳуҷҷат накарда биёи Тоҷикистон муҳлат ба охир бираса, баъдан имконе ки виста маҳкам кунанд. Ҳасанов нависонда: акаҷон ба праваи ронандагии Тоҷикистон дар Россия мошин ронда мешавад? дар ҳолате ки агар таксӣ кор накунӣ мешавад. агар ки таксӣ кору фаъолият карданӣ бошӣ, иҷозат нест. канали Ҳисорён нависад: салом ака, панҷум видеода нависесам, ҷавоб нест ака. танировка чамплай Мерседеси 1995 100%аш раҳмат пешакӣ. то соли 2006 танировка 3900 сомона дар бар мегирад. яъне ки пули банкиш 3900 сомонай, баъд мерай бо алоҳида плёнка мехарӣ, ҳамун пули усотамети где-то 4500 сомон меғалта солои кӯҳна. аз соли нав боша агар 5500 ё ки 6000 сомон меғалта пули ҳамун банкиш, пули плёнкаш ва пули устош. ҷумахон нависад: акай сорбон, мара 3 моҳ шид омадам, регистратсия доштам, сум надоштам ки патент кунам. ҳозир сум дорам, не ки регистратсияам тамом шид. чӣ кор кунам? илтимос ҷавоб де. аз сари нав регистратсия мекунӣ, баъд мерай ҳуҷҷатҳота барои дастрас кардани патент меспорӣ. не ки ҳар як шахсияте ки мерававу аввал мақсад регистратсия мекуна ё якум бор мерава, пешай патент споридаантон ба заданира проверка кунед ки регистратсиятон боша. дар ҳоле ки шумо проверка накунед, агар патент биспорен, баъд дар охир проверка кунанд ки шумо дар ба задани нестаи регистратсиятон, ӯ патенти споридагии шумо қабул намешавад, яъне ки пултон месӯзад. тамошобинони азиз, барномаро ҷамъбаст мекунем. ба ҳамин ягон саволи дигар дошта бошед, саволотонро бинависонед ва дар канали мо обуна бишед. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.